телефон хариди аз хориҷа. Акнун Тоҷикистон рафта истодаӣ ва намедонӣ ки нархи растамошкаи телефони ту чанд мешавад. Биё ман ба ту нишон диҳам, ки чӣ хело метавонем нархи растамошкаи телефони худро муайян кунем. Аввал барои фаҳмидани нархи растамошкаи телефони мо чӣ лозим мешавад? Ба телефон медорем, зирочкаи решётка 06 решётка пахш мекунем. Дар инҷа мебинем имей 1. Ина дар ягон ҷо сабт мекунем. Баъдан медорем ба сайти email.tg. Дар инҷа се хачаи дар боло пахш мекунем. Ҳаст пункт узнать стоимость. Дар инҷа пахш мекунем. Чиқе ки мебинем дар инҷа навишта шудааст имей код устройства. Ҳамон имей коде ки мо сабт кардем дар инҷа ворид мекунем. Баъдан поён мефароем. Мебинем модели устройства. Телефони ман пура 70 аз ширкати Huawei мебошад. Барои ҳамин номи телефонро ворид месозем. Пахш мекунем баъдан ба капчаро ворид мекунем. Пахш мекунем узнать модель. Интихоб мекунем модели худро ва дар охир мебинем ки нархи растамошкаи телефони мо чанд аст. Итоги к оплате $168.976 плюс ещё 50 сомони дигар.